тамошобинони азиз, санъати пайкарасозӣ яке аз қадимтарин навъи санъат дар Тоҷикистон мебошад. Дар толорҳои доиму амалкунандаи шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ, намунаҳои беҳтарини асарҳои муосири пайкарасозони кишвар ба намоиш гузошта шудааст. Аз зумраи пайкарасозони моҳир Ҷумағози Қаро мебошад, ки офаридаҳои дастoni ин ҳунарманд дар толорҳои шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст. яке аз офаридаҳои ин ҳунарманд нимпайкараи Малика Собирова мебошад, ки соли 1983 аз маводи биринҷӣ омода шудааст. дар асар симои Малика Собирова, раққосаи балет, ҳунарпешаи халқии Иттиҳоди Ҷумҳуриҳои Шӯравии Социалистӣ тасвир шудааст. пайкарасоз ба тарзи чеҳра ва хислати ӯ диққати махсус дода, ӯро дар олами тахайюлоти бадеӣ офаридааст. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мехоҳед доир ба ин нимпайкара ва пайкараҳои дигар маълумоти бештар дошта бошед, пас марҳабо ба Осорхонаи Миллӣ.